мардум бисёруш мегуфтанд ки Исмоил ҳиҷомаро арзон кун, Исмоил ҳиҷомаро арзон кун. Ина ҳиҷомадам аксия кардем. 1000 рубл мети мебиёй бочкада чӣ қайки фората дам мегирӣ то 15 минута да ихтиёр дорӣ. ҳиҷома масаҷ қой давид 3 намуд масаҷ ҳама тарафа қой давид ба тамоми қойдош. фақат банкаш адрини аксия дохил намешавад. ҳаётонам роре сачоқа просто айхона пушторака хебиё. рӯзи 13 парвоз дорум, Тоҷикистон мерам. То соати 13 ра вақт дорем. Биёен успет кинен ҳиҷома гирен. Соатҳои 5 ман нестам дига дар Питер. Ватанҷон. Виден чӣ хела? Роҳат мекунед. Давай, дальше видеоро тамошо кунед, сюрпризои бомбоз кияд. Мо не толка дар ҳиҷома аксия кардем, Қуруттобам аксия. Қурутоб аксияш як ҳафта то рӯзи душанбеи дига, то рӯзи 16-ма. Як ҳафта. Ай рӯзи душанбе, ними рӯз 8 июл. Ай ҳами рӯзи душанбе сар карда то рӯзи душанбеи дига. Аксияи Қурутоб бо хоҳиши зиёди мухлисо. Исмоил ҷои ту Қурутоб, хонаи ту Қурутоб, аксия ку Қурутоб ахирем Қурутобои ватанӣ. Ина биёем бисмилло кунем. Биё Умарҷон азшин. Биё дастшикам садка биё додари Расулҷон. Шинохӣ? И додари бародармон Абдурасулай. Медонеша қасоб момуд ку мешиш сари тавақ даем ки ду бор меҷумон тавақ хатамон мешуд. Ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ман як тика мегирам. Маззаша шумо да мегирам. Бача биё. Биё. Исо мекашан исо. Я бори дига мегум. Я пош Қурутоби гӯшти, як та об. Баъзе одам агар об намехӯрад, дар ҷош як чойник чой. Я ҳафта аксия, нархиш 300 рубл. Ҳамин 300 рубл. Мебиёй мешини я оба мегири бо ини хелкрушкои парчами Тоҷикистон дорем. Дидӣ? Мо патриоти ватанем. ҳар куҷое мерем, тоҷикам бо Тоҷикистон зинда. Тамом. Шанбе ноҳияи тобеи марказ мебарем, дар дастшон бети. Акадомоитон ки дар раҳои дуре, то ҳамун ҷои таксиётонро мебарем, дар дасти ҳамун таксиётон метиҳем, аз шабахтон мебарем. Ама таксичиу ҳаваҳим. Ин иҷада дору барои давления, чорни тими капсулашай, инвира, кисан индия, миноксидили 5%, миноксидили 16%, 15%. Ин барои кӯдако пахтак мешаванд, ку чуда масла барои ваёа. Ин иҷада барои хирм доштагӣ, кӯдакои хирм доранд барои ваё. Ин систит эмрӯз барои кӯдакое ки дар ҷойҳошон тар мединанд, ку шаво ҷогада тар мединанд барои ваёа. пешобшон надошта наметавонанд, бемории систит эмрӯз доранд барои ваёа. Ин простатит барои мардакое ки бемории простат мешиданд, яхна мегирифтагӣ, яъне масъалаи простатитшон барам карага барои ваёа. Ҳайҷа почка, жилудка, инаи поджелуди железа, давлени меними доруморо хай ҳамашон нагирем, натиҷани диҷада бусмаксай барои кӯдако витамина ина. Ин хелеан бисёриётон медонед ки навзакасази бисёриётон медонед ки дар ҷои мо ҳам гӯшти гов мефурӯшанд, ҳам гӯшти гӯспанд. гӯшти гов дар кор мешатонад, лаҳмшай, устуғоншай, ҳамбургашай. Ина иҷа гӯшти гӯспанд хайоли витринашон кам монда. Ана всё-таки ҳамин чизое ки дидесен дар ҳамин мағозаи мо, ҳамаи ҳамино нархош арзон, дастрас. Ин иҷада ҳасибои ватаненаи покизаву ина ана фирмаи сафарияю фирмаҳои ҳамун ҳасибои наврӯзияю на фирмаи наврӯзию ва ин иҷа фирмаҳои чеченски кумикаю хеле ай. Ҳамаи ҳамино дастрафка доранд ба тамоми гӯшаҳои Санкт-Петербург. ҳамин дар Питер боши гӯшт дар кората зан гуманда фалон килограмм гӯшт бо биёр, ай 1000 рубл зиёд заказ кунӣ, мегирам мебарам метиҳам та. Бо чӣ кор кунем? Дар ягар ман як пурут мегирам. Инҷа пурутам дорем, пурутам ҳастай, нигоҳ кун. Дава. Ним прически мана дидем? Прическаи гизаларай ку ина. Вандам. ҳамина да ҳамиҷа карагим. мӯи сартона чӣ хел прическаи дар кор боша, ҳамон хел мекунам метиҳам. Ними сурата биёр, мана ними хеле кунам, хесава дидагия видеоро дар пара.
دیگه دایی سرمایه میگه کن خلاصه موی سرتون جینگلا میکنین هوار میکنین کراسکه میکنین رنگ میزنین ریشتون هوار میکنین کراسکه میکنین رنگ میزنین چی خیلی ریچاسکه که در کورایتون هست گفتیم موگه پا استایی که ایوردهی همش میبرویم بیاین این توچکه ما رنگ بزرگ همین مدروی چیزی در کور باشته میوی گوشت هست پریگمخیر هم هست هیجومه هست قروتوخانه هست در اوجش باشد قروتینه قروت آن میبیای جورا همه پرابلمات حل میکنی میبروی میره خونه با Руки на бруки. ها؟ Руки на бруки. بیاین دارو نه سم دادم که چسکی من در اینا دیدن اتمسفری کارخانه ما را اینه میخیل کتا کورپاچای تاجیکی اینا آدرسای ما شهر سانت پتربورگ مترو پریمورسکا ژلезноводская 68 دهنی در مترو پریمورسکا همین در مترو پریمورسک میبروی رو پرو точкаи ما اینا خطو کدومه که معرکه یگم دیراجدنی یگم شبنشینی گذراندنی اینا اینجا столои калон курпача болишти тоҷики биёин мардум ҳамаи шуморо мо интизорем дар қурутобхонаи исмоил тоҷик дар шаҳри санкт петербург метро приморск ина авиакассарам дорем даиҷа нигоҳ кунед ина менюи мо даиҷа меню ҳамаш ҳаста ҳама авқотои тоҷикия